сураи Ҳумазаҳ айбҷо дар Маккаи Мукаррама нозил шудааст ва аз 9 оят иборат аст. Бисмиллаҳир роҳманир роҳим. Ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. Вайлун ликулли ҳумазатин лумазаҳ. Вой ҳалок бод бар ҳоли ҳар айбҷои таъназан. Аллазӣ ҷамъа малан ва аддадаҳ. Он ки моле ҷамъ кард ва ба шумори он банд шуд. Яъне касе аст ки фақат хаёлаш ба ҷамъи мол ва ҳисоби он аст. Яҳсабу анна малаҳу ахладаҳ. Мепиндорад ки дороияш дар дунё ҷовидонааш медорад. Калла лаюнбазанна фил ҳутамаҳ. На, чунин нест ки ӯ фикр мекунад. ӯ бегумон дар ҳутамаҳ андохта хоҳад шуд. Ва ма адрока мал ҳутамаҳ. Ва эй Расул, ту чӣ медонӣ ки ҳутамаҳ чист? Наруллоҳил муқадаҳ. оташи афрӯхтаи Аллоҳ аст. Аллатӣ татталиъу алал афъидаҳ. оташе ки бар дилҳо пирӯз мешавад. Иннаҳа алайҳим муъсадаҳ. бегумон он оташ аз ҳар сӯ бар онҳо фурӯ баста шудааст. Фи амадин мумаддадаҳ. дар сутунҳои дарози оташӣ дароварда шудааст, то аз он берун наоянд.